камол низомов сокини самарқанд аз узбекистон ба бозори панҷакен маҳсулот оварда аз бозори корвони душанбе тавассути гузаргоҳи ноҳияи турсунзода ба бозори деҳнав пойафзол мебарад. ин дафъа камолро нагузоштанд ин пойафзолҳои харидаашро вориди узбекистон кунад. ҳоло тақозо доранд ки танҳо 10 кило борро ба узбекистон гузаронем. борам зиёд аст. гумруки узбекистон барои ин борҳо $250 хостааст. агар ин маблағро пардохт кунам, бароям чизе боқӣ намемонад. дар баробари камол даҳҳо нафар аз тоҷирони ҳарду кишвар чанд рӯз боз дар паси марз мондаанд ва наметавонанд мисли пешина миқдори зиёди молу маҳсулотро вориди узбекистон кунанд. ҳукумати узбекистон дар гузаргоҳҳояш бо тоҷикистон аз ҷумла дар турсунзода пахтаобод ворид намудани маҳсулотро маҳдуд намудааст. масалан 2-3 сол дар Россия кор кардем. мо мехоҳем ки дар пеш падару модармо масалан 2 танга ҳамид ватани худмонда ёвем, хӯрем. фаҳмидем ки границаи Узбекистон 2 давлат масалан ҳуй кардаги. омадем инҷа кор кардем. аввалаш нормани буд. айсуна бор мебурдем, аусунам. ана ҳозир мо айҷа бор бурдани шидем, ҳозир бор намемонад. ай 2 кило зиёд, як чарванда, як одамда, як нафар. ана аз унҷо то чанд қай метавонӣ оварда $3000, $5000 монсо давус. тақрибан 4 рӯз пеш, яъне 1 июл, баъд аз он ки ҳукумати узбекистон дар ворид кардани мол ба тоҷикистон, яъне маҳдудият ворид кард, дигар як мушкили зиёде барои соҳибкорон ба вуҷуд омадааст. то чанд рӯзи пеш, яъне то 1 июл ин маҳдудият вуҷуд надошт ва дар бозорчаи назди ин гузаргоҳ ҳамарӯза то 300 нафар шуруъ аз боркашонҳову тоҷирон ҷамъ меомаданд. ҳоло танҳо чанд соҳибкор дида мешуд ки дар интиқоли борашон ба узбекистон мушкил доштаанд. хусусан онҳое ки дар инҷо аз тарафи тоҷикистон ба узбекистон бор мебаранд мегӯянд ки хеле ба мушкил рӯбарӯ шуданд, чунки ба ҳар навъи бор то 2 кило иҷозат аст ва ҳамагӣ барои ҳар нафар 10 кило бор иҷозат аст ки ба узбекистон интиқол диҳад. мирзонабии холиқзод, шодмони ятим, радиои озодӣ, турсунзода.